Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки дар канали мо бори аввалам, дар канал обуна шавен, лайк монданро фаромӯш накунед. Нашуд реклама хонаи фурӯшӣ дар номерҳои поён буда муроҷиат кардед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, айни ҳол мо қарор дорем дӯстон дар шаҳри Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст дӯстон. ҳайкали модар пушташ дӯстон, ҳамин доме ки мебинед, ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, дар чорум ошёна. ҳайкали модар карасинка, доми 11 ошёна хона қарор дорад дар чорум ошёна, беғарз аз магазин дӯстон. Чорум ошёна 52 метри квадрат дӯстон. ҳозир даромада полни ба навор мегирем дӯстон. тамошо кунед то охира пушти ҳайкали модарон. хоб дӯстон, ана пеши дом хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин чорум ошёна, беғаз аз магазин дӯстон. ҳозир баромада ба навор мегирем, тамошо кунед то охири видеоро. хоб дӯстони азиз, ана бар чорум этаж баромадем. аз тарафи дасти рост лифт ва калидори дароз. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. панҷоҳу квадрат гуфтем, ду дар хона. хоб ростак як калидор мешавад дӯстон, як калидори чоркунҷа. аз тарафи дасти чап ҳоҷатхона, санузел тарторик аст ва ду дар хона, як ду. хоно шикатур дорад дӯстон, шикатураш кардагӣ. система отопления обсвет дар ин дом ҳаст. мақсад отопления мешавад дӯстон. хоб кухнира дӯстон ҳозир нишон медиҳам, дигари хонаш, дуюмги хона. ду хона асту ва як балконча ҷои кондитсионер. кухня отдельно дар ҳаминҷа каданиам планша дорам. мақсад кадоме ки мехарем бо соҳибхона планша метиҳам дӯстон. ана ҳаминҷа кухни карданиам. ду хонаи калон аст. ва двор нигоҳ мекунад ризо дӯстон. хоб, ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҳайкали модар, карасинка, дом 11 ошёна. хона дар чорум ошёна қарор дорад. ду дар хона 52 квадрат дӯстон. отопление обсвет доимӣ мебошад. нархи ин хона 220 000 сомон муомила дорад. номерҳо барои тамос 905 11 03 63, ватсап 900 29 99 92. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон, маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. нафарон ки хонаи фурӯшӣ доред, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама фурӯхтан кӯмак мерасонем дӯстон.
лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. хуб, раҳмати калом барои диққат.